ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Шумо бошед моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Довталаб барои камарбанди вазни нимёна UFC Ҷек Дела Мадалена гуфт ки зидди чемпиони вазни сабук Ислам Махачев ҷангидан мехоҳад. Агар ки Ислам қарор барорад ва гӯяд ки ба вазни нимёна баромадан мехоҳад, пас ма бо шодӣ ба ӯ имконият медиҳам. Ма ба пушти Билол Муҳаммад нигоҳ карданӣ нестум, лекин ма бо хурсандӣ калон зидди Ислам Махачев дар Австралия муҳориба мегузаронидум, гуфтааст Мадалена. Дӯстон, фикр мекунем ки ин муҳорибаи хеле хуб мешуд, лекин барои ин муҳориба Мадалена бояд ки Билол Муҳаммадро гузарад, ки муҳорибаи онҳо аллакай шаби 10 ба 11 май баргузор мегардад ва Билол Муҳаммадро гузаштан кори осон нест. Дӯстон, чӣ гуна ки медонед мо тӯли чанд сол аст ки бо ширкати Шифофармо ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ин ширкатро ба шумо тавсия медиҳем. Дар ин ширкат шумо ҳама намуд доруҳои гиёҳӣ, духиҳои арабӣ, соатҳои мусалмонӣ, ҷойнамозҳо, шампунҳои гиёҳӣ ва боз бисёр дигар чизҳоро дастрас карда метавонед. Ин ширкат дастафка ба тамоми шаҳрҳо доранд. Ҳамчунин мошинкаҳо барои риш ва мӯи сар, доруҳо барои фарбе ва харобшавӣ, равғани сиёҳдонаро низ аз ин ширкат дастрас карда метавонед. Рақамҳо дар рӯи экран. Ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. Довталаб барои камарбанди БМФ Дастин Порье гуфт ки барои чӣ карьераи худро ба анҷом мерасонад. Биёед суханҳои бриллиантро гӯш мекунем. Барое ки ба ман муҳорибаи унвонӣ диҳанд, ма бояд ки 10 ғалабаи пайдарҳам ба даст биёрам. Фикр мекунам ки ман ин қадар ғалабаҳои пайдарҳам ба даст оварда наметонам. Бадани ман аллакай дард мекунад. Ман пир шуда истодаам ва ба монанди пешина тамрин карда наметонам. Ман мехоҳам ки муҳорибаи хуб гузаронам ва карьераи худро бо шартҳои худ ба анҷом расонам. Вақте ки ман ба матчмекерҳои UFC хабар додам ки нақша дорам дар Луизиана муҳорибаи охирони худро гузаронам, онҳо маро дастгирӣ карданд ва розӣ шуданд, ки ин кор барои ман шок шуд. боварӣ надоштам ки онҳо дар ин идеяи ман розӣ мешаванд, гуфтааст Порье. Хотиррасон мекунам ки Дастин Порье охирон муҳорибаи худро зидди Макс Холлоуэй барои камарбанди БМФ мегузаронад, ки ин муҳориба сеюм муҳориба байни онҳо мешавад ва рӯзи 20 июл дар турнири UFC 318 ба нақша гирифта шудааст. Топови ҷангори вазни сабук UFC Арман Царукян муҳориба зидди Матеуш Гамротро қабул накард ва биёед мефаҳмем ки барои чӣ. UFC ба ман муҳориба моҳи июл дар Абу-Даби пешниҳод карданд, муҳорибаи асосии турнир, лекин ман розӣ нашудам, чунки рақиб аз ман поёнтар аст. Танҳо барои пул дар ММА ҷангидан барои ман маъно надорад. Ман бояд ки бо ҷангварони топ-5 ҷангам, то ин ки баъди чунин муҳориба ба ман муҳорибаи унвонӣ диҳанд. UFC маро ғазабнок карданд барои чунин рақиби пешниҳод кардаашон. Ин ноэҳтиромӣ нисбати ман аст. Ман арзандаи аз ин зиёдтарам, чунки ман якум рақами рейтингам. Ман муҳорибаи унвонӣ талаб накардам ку, лекин ба ман муҳорибаи довталабӣ диҳед. Ба ман рақиб аз топ-5 диҳед, ё ин ки ҳаддиақал рақибе ки ғалабаҳои пайдарҳам дорад. Онҳо рақиберо пешниҳод карданд ки ҳозир чанд мағлубияти пайдарҳам дорад. ҳаддиақал Дэн Хукеро ба ман диҳед, ки ӯ вақтҳои охир чанд ғалаба ба даст овардааст. Бо Гамрот ҷангидан чӣ маъно дорад? Ба ман ин реванш дар кор нест. Ин реванш зиёдтар ба ӯ дар кор аст. Бо кадом сабаб онҳо ба ӯ чунин тӯҳфа додан мехоҳанд, гуфтааст Царукян. Ҳамчунин Арман оиди муҳорибаи Топурия ва Махачев фикрҳои худро баён кард. Чӣ гуна Топурия ба Ислам Махачев конкурент шуда метавонад? Ӯ қадди паст дорад, ки гузаронидани текдаун осон нахоҳад шуд. Зарбаҳои вазнин дорад, дар пойҳо хуб меистад. Дар ҳама лаҳза Исламро ба нокаут равон карда метавонад. Фикр мекунам, ки агар зарбаи ӯ расад, Ислам меафтад. Лекин ман боварӣ надорам, ки Ислам дар масоҳаи ӯ ҷанг мекунад. Ислам аз дур истода кор мекунад ва ба Топурия зарбаҳои худро мерасонад. Вақте ки Топурия бо зарбаҳои худ наздик мешавад, Ислам ӯро ба замин меафтонад, ё ин ки дар клинч меҷангад, гуфтааст Арман. Дӯстон, шумо бо ин суханҳои Арман розӣ ҳастед ё ба фикри шумо Ислам Топурияро ба осонӣ ба замин афтонида метавонад? Фикрҳои худро нависед. Ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.